салом дӯстон, бузургтарин маъракаи варзиши бозиҳои олимпии Париж як андоза футболро ба ҳошия бурд. Мавсим ҳам дар тӯпан чемпионати Аврупо 2 ҳафтаи дигар дар таътил хоҳад буд. ҳоло дар он тарафи уқёнус дастҳои пурқувват ба мавсим омода шуда маблағам ба даст оварда истоданд. Дар ин баробар трансфериҳон ба кори худ идома медиҳанд ва имрӯз мо аз муомилоти расмӣ ва хабаровозҳо гап мезанем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. айни ҳол бисёр бозиҳои дӯстона пеш аз саршавии мавсим гузашта истодааст ва шумо метавонед рақобати ба чени дили наздики худро пайдо намоед. хотиррасон мекунам ки интихоби худро дар 1x кунед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан ва аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. маълумоти бештар дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. Барселона бо чемпиони Аврупо ҳайати худро қавӣ кард. футболбози маҳаллӣ Даниэл Олмо аммо боре ҳам дар Испания ҳунарнамоӣ накардааст, ҳамакнун ба ҳайати нилнориҳо мепайвандад. Фабрицио Романо навишт ки нимувозиятгари дастаи Лейпциг ҳамроҳ бо падар ва агенти худ ворди шаҳри Барселона шуд. дар зудтарин фурсат дастаи каталонӣ аз трансфери тарбиятгирандаи худ хабар доданист. бо Олмо то соли 2030 шартнома ба имзо мерасонанд. маблағи гузариш 55 ҷамъи 7 миллион евро хоҳад буд. футболбози испанӣ истеъдоди нодир аст ва метавонист барвақттар ба зинаи баландтар расад. дуа бар дастаи Мадрид моили ӯ буданд, аммо як иллат монеъ мешуд ки ин ҳам зуд ҷароҳат бардоштани Бозингар аст. Дани Олмо 3 соли фаъолияти худро дар Бундеслига ҳамвор пушти сар накард. мавсими аввал ки ба солҳои 2021-22 рост меояд, ӯ танҳо дар 19 бозӣ ширкат дошт. ду мавсими баъдӣ мутаносибан 23 ва 21 бозӣ дар иҷрои Дани Олмо анҷом дода шудааст ки хеле кам аст. бе ин ҳам осоишгоҳи Барселона аз бозингарони иллатӣ пур аст. илова бар ин, аз ду ҳадафи асосии Нико Виллиамс ва бозингари миёнаи майдон аниқтараш футболбози тахрибкор Барса комилан нишонаро хато гирифт. дар ҳамин мавқеъ акнун 6 нафар барои ба майдон омадан навбат мепоянд: Фермин, Педри, Гави, Гюндаган, Де Йонг ва ҳамакнун Дани Олмо. ягон нафарони онҳо бозингарони вайронкор нест. ин трансфер айнан мисли даъвати Фабрегас замони хави Иньеста аст. бозингари хуб, аммо на он қадар зарурӣ ине ки Барса ба чизи дигар ниёз дорад. Олмо дар мавқеи баъд аз ҳамлагари марказӣ муфид аст, аммо ӯро маҷбур дар канори чап истифода мебаранд ки ин метавонад ба зиёни кор бошад. дар он ҷо ба Олмо суръат намерасад ва ӯ ба мавқеи худаш, яъне маркази майдон моил мегардад. агар мисли Гави ё бозингарони бозам маъруф Иньеста дар худи Барса, Бернардо Силва дар Сити, Неймар ва Месси ҳам ба марказ моил шудани Олмо самар орад, Барса аз ин бурд мекунад. дар акси ҳол маблағи калон сарфи беҳуда хоҳад буд. Атлетико бо қаҳрамонон ҳайати худро пурқувват мекунад. барандаи Копа Америка Хулиан Алварез пешниҳоди дастаи дуюми шаҳри Мадридро пазирофт. Фабрицио Романо менависад, амлагари Манчестер Сити розӣ шудааст ки бо Атлетико ба муҳлати 5 сол шартнома имзо кунад. футболбози ҷавон нахост дигар барои беҳтарин мураббии ҷаҳон Пеп Гвардиола варианти дуюм бошад. Манчестер Сити дар бои бозингари худ ки ба маблағи 14 миллион фунт стерлинг харида буд, 75 миллион евро ба даст меорад. ҳамчунин 20 миллиони дигар дар шакли бонус пешбинӣ шудааст ва ин маблағ дар таърихи чемпиони Англия рекордӣ мебошад. Атлетико аллакай чорумин трансфери худро қабл аз мавсими нав расмӣ мекунад. то ин дам бозингарони моҳире ба мисли Ленорман, Серлот ва Галахер ба ҳайати ҳиндувон пайвастанд. Лапортам дар интизори раҳоӣ аз асорати Арабистони Саудӣ асту армони бозӣ кардан дар Атлетико дорад. аммо муҳимтар дастоварди Мадрид бозам нигоҳ доштани сармураббияш Диего Симеоне мебошад. бо сарфи маблағи бузург ва даъвати бозингарони нав, бешубҳа дар назди мураббӣ вазифа гузошта шудааст ки имсол Атлетико барои унвони қаҳрамонӣ мубориза барад. хоҳи сеюм дар Испания омодаи даст ба гиребон шудан бо Реалу Барселона хоҳад буд. дар мавсими нав яке аз муомилоти муфидтарин барои ҳамаи ҷонибҳо ҳамин аст ки Ман Сити маблағи хуб ба даст овард. Атлетико ҳамлавари моҳир хоҳад дошт ва Алварез ниҳоят дар дастаи топ рақами 1 мешавад. як замон Сити аз Атлетико ҳамлагари беҳтарини ҷаҳонро гирифта буд ва бо гузашти солҳо қарзи худро бармегардонад. Алварез тамоми сифатҳоро дорад то ба мисли Агуеро ҷаҳонгир шавад. аллакай ӯ ду карата Премер Лига, барандаи Лигаи Чемпионҳо ва қаҳрамони ҷаҳон бо Аргентина аст ки он ҷо ӯ ҳамлагари асосӣ буд. акнун фурсати он расидааст ки дар бошгоҳ низ ӯ муҳраи асосӣ бошаду голҳои зиёд занад.
ливерпул ҳанӯз барои мураббии нав Бозингар нахаридааст. Як трансфер дар нақша дорад, аммо он ҳам аҷибу ғариб аст. дарвозабони гурҷии Георгий Мамарашвили метавонад ба Ливерпул гузарад, аммо барои бозӣ кардан дар ҳайати сурхҳо бояд каме интизор шавад. Ливерпул ивазкунандаи Алисонро дар симои дарвозабоне мебинад, ки дар ҷоми Аврупо аз худ таъссуроти нек боқӣ гузошт. дарвозабони тими мунтахаби Гурҷистон таваҷҷӯҳи дастаҳои топи аврупоиро ба худ ҷалб кардааст, аммо Ливерпул ӯро мехоҳад барои оянда харидорӣ намояд. Алисон имсол ҳам дар Ливерпул боқӣ мемонад, ҳарчанд дастаҳои арабӣ талабгори сахти ӯ ҳастанд. Ба ҳамин хотир Ливерпул бо трансфери Мамарашвили ин мушкилии худро ҳал карданист. То рафтани Алисон ин дарвозабон ба иҷора равон карда мешавад. Ливерпул розӣ аст 35 миллион евро, ки ҳанӯз қабл аз ҷоми Аврупо Валенсия арзиши дарвозабонашро муайян карда буд, пардохт намояд. Як сол пас нархи Бозингар метавонад боло равад. худи дарвозабон ҳамаҷониба нақша ва ҳадафҳои Ливерпулро дастгирӣ мекунад ва розӣ аст вақту соати худро интизор шавад. инам дар ҳолест ки дастаи Борнмут барои Мамарашвили дарвозаи худро пурра вогузор кардани, аммо бовар дорад, ки арзанда аст ба дастаи сатҳи баланд гузарад. баъд аз ҳунарнамоӣ дар ҷоми Аврупо мо ҳам шубҳа надорем, аммо ин метавонад як дурахше бошад, ки зуд хомӯш мешавад. барои ҳамин ҳам Ливерпул ӯро ба ягон дастаи дигари Премер-лига иҷора дода мехоҳад имтиҳон кунад. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.